рӯзе марди фақире бо зарфи пур аз ангур ба назди расули худо омад ва ба эшон ҳадя дод. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам он зарфро гирифту шурӯъ кард ба хӯрдани ангур ва бо хӯрдани ҳар як донаи ангур табассуме мекард. он мард аз дидани ин саҳна хело эҳсоси хушҳолӣ мекард. асҳоби он ҳазрат одат карда буданд ки паёмбар онҳоро дар хӯрдан шарик менамояд, вале расули худо ҳамаи ангурҳоро хӯрду ба онҳо таърруфе накард. он марди фақир бо хушҳолии фаровон аз он ҷо рафт. яке аз асҳоб пурсид: ё расулаллоҳ, шумо одат доштед ки чизе ки мехӯрдед бо мо шарик мешудед, аммо ин бор ба танҳоӣ ҳама ангурҳоро хӯрдед? паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам лабханде зад ва гуфт: дидед хушҳолии он мардро вақте ман ангурҳоро мехӯрдам? ангурҳо ончунон талх буданд ки ман нахостам шумо дар вақти хӯрдан талхиро ҳис кунед ва хушҳолии он мардро ба зиқӣ табдил диҳед. биё эй толиби ҷаннат, дуруди Мустафо мегӯ. шуниди номи он ҳазрат, дуруди Мустафо мегӯ. саҳар аз хоб чун хезӣ, зи дида ашки хун резӣ, дили бо дард омезӣ, дуруди Мустафо мегӯ. паси ҳар тоату одат, фароғи шодиву ҳасрат, чун майлат ҳаст бар ҳазрат, дуруди Мустафо мегӯ. чу рафти ҷониби масҷид, ки то гарди дар он соҷид, гирифта роҳи ҳақ бо ҷид, дуруди Мустафо мегӯ.